дар тоҷикистон фавти кӯдакон афзоиш меёбад барномаи нави телевизионӣ волидайн бар зидди экстремизм дар шимоли тоҷикистон сатҳи фавти кӯдакон афзоиш ёфта истодааст ҳамин тавр дар вилояти суғд дар се моҳи соли ҷорӣ шумораи фавти кӯдаконӣ то синни як сола зиёда аз 240 нафар расидааст сабаби ҳолати зерин ба омилҳои гуногун вобаста буда аз ҷумла таваллудкунӣ дар хона сатҳи пасти тиб ба муоина нарафтан дар вақти ҳомиладорӣ мебошад чӣ тавре ки маълум шуд занон ба муоинаи духтур аз сабаби набудани маблағи кифоя намераванд на ин ки барои набудани хоҳиш дар шифохонаҳои тоҷикистон барои ҳар як чизи ноарзанда пардохт кардан лозим аст аҳолии деҳа бошад хизматрасонии тиббиро пардохт карда наметавонад маҳз барои ҳамин аксарияти занони тоҷик аз рафтан ба муоинаи духтур даст мекашанд мусоҳиби радиои озодӣ бо шарти номаш ноаён мемонад чизҳои зеринро нақл кард аз даромадгоҳи таваллудхона шурӯъ мегардад яъне барои даромадан ба кассаи таваллудхона бояд пул пардохт намудан лозим аст сипас аз шумо овардани доруворӣ барои муоина талаб мекунанд қатра шумор дастпушак сӯзандору ва ғайра вақте аз рӯйхати таваллудхона баромадан ҳамаи коркунони таваллудхона як қатор сафт кашида аз шумо ҳаққи хизмат талаб мекунанд ғайр аз ин тибқи иттилои ташкилоти тандурустии байналхалқӣ ҳар сол ба тоҷикистон 5азор ҳолати фавти модарон ва зиёда аз сеҳазор фавти кӯдакони то пан сола рост меояд инчунин ба касе пӯшиданест ки дар системаи тандурустии тоҷикистон аз тарафи духтурон фурӯхтани кӯмакҳои башардӯстона кори одатӣ шудааст бояд қайд намуд ки дар низоми ислом тандурустӣ сарпарастии давлат мебошад ҳамин тавр дар лоиҳаи дустури исломие ки аз тарафи яке аз ҳизби байналхалқии сиёсии исломӣ таҳия шудааст дар моддаи садпанду банди чор гуфта мешавад барои манфиатҳои умумӣ ва кулаиҳои асосӣ монанди сохтани роҳҳо масҷидҳо мадрасаҳо ва шифохонаҳо низ аз байтулмол харҷ карда мешавад телевиденияи давлатии тоҷикистон барномаи нави ташвиқоти волидайн бар зидди экстремизмро пешкаш намуд ба ақидаи ташкилкунандагони лоиҳаи мазкур барномаи нав ҷавононро аз шомилшавӣ ба ҳаракатҳои исломӣ боз медорад барандагони барномаи мазкур коршиносон ва равоншиносон мебошанд ки вазифаашон корҳои профилактикӣ бо волидайн гузарондан мебошад дар эфири барнома барранда марям давлатова иброз намуд экстремизм зуҳуроти хос дорад вале аксари волидайн аз ин воқиф нестанд бинобар ин онҳо сари вақт фарзандонро аз ин роҳи хатарнок боздошт карда наметавонанд ҳамин тавр баранда аз тарафи инсонҳо риоя кардани дин ва зуҳуроти диниро ба як касалӣ шабоҳат дод ки монанди нашъамандӣ ва майпарастӣ бояд табобат карда шавад мушоҳидон қайд карда мегӯянд ки имрӯзҳо кадом шаҳрванди тоҷикистон ба дини ислом андак рағбат пайдо кунад аз тарафи режими раҳмон ба ӯ тамғаи экстремист зада мешавад ҳамаи ин дар ҳоле рӯй дода истодааст ки рағбати ногувории ҷавонон ба дини ислом ва ба аз нав бунёдшавии он дар тоҷикистон осиёи марказӣ ва тамоми ҷаҳон афзоиш ёфта истодааст